Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC 324 ба анҷом расид ки муҳориба асосии ин турнир муҳориба байни Гейджи ва Пимблетт шуд. Муҳориба тамоми 5 раунд идома дода ба фоидаи Гейджи ба анҷом расид ва ҳамин гуна Гейджи чемпиони муваққатии вазни сабук шуд. Акнун ӯро муҳориба зидди чемпиони доимӣ Порье интизор аст. Ва дӯстон, шаби гузашта Дана Уайт хабар дод ки акнун барои беҳтарин баромади шом ва барои беҳтарин муҳорибаи шом $100,000 бонус медиҳанд. Ана барои ғалабаи фаврӣ бошад $25,000 бонус медиҳанд. Ногуфта намонад ки пеш $50,000 бонус медоданд, акнун бошад $100,000 бонус медиҳанд. Барои ғалабаи фаврӣ тамоман бонус намедоданд, акнун бошад $25,000 бонус медиҳанд. Ва муҳорибаи Гейджи зидди Пимблетт беҳтарин муҳорибаи турнир шуд ки ба ҳар дуяш $100,000 бонус доданд. Ҳамчунин дар ин турнир Умар Нурмагомедов баромад кард ки дар муҳориба зидди Девисон Фигейредо бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. Шон омели бошад дар муҳориба зидди Сонг Ядонг бо қарори доваро пирӯз шуд. Ҳамаи ин муҳорибаҳоро дӯстон дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. Ҳозир бошад реакцияи Дана Уайт ва дигар ҷангварони машҳур дар ҷанги Гейджи ва Пимблетт. Хабиб Нурмагомедов: Гейджи, легендаи ҳақиқӣ, туро табрик мегӯм. Чӣ гуна ҷанг! Фаромӯш накунед ки Ҷастин қариб 38 сола аст. Царукян: ана чӣ гап мешавад вақте ки ба ту имкониятро тӯҳфа мекунанд ва қалбакӣ дар рейтинг боло мебароранд. Имконияти унвонии тамоман носазоворона барои педи. Ҷастинро табрик мегӯм. Ӯ аз дигарон дида далерии худро нишон дод ва барои ҷанг зидди ман омода аст. Аҳсан. Порье: ба сатҳи баланд хуш омадӣ Патрик. Як ғалаба аз легендаҳо. Чӣ гуна ки медонед дӯстон, педи Пимблетт Дастинро пас зада буд ва Дастин ҳамин гуна ба ӯ ҷавоб дод. Махачев: вақте ки хӯроки тайёр оварданд, лекин ту хӯрда натавонистӣ. Топурия: сосискаи майдача, ту танҳо бояд ки як марди 38 соларо мезадӣ. Ту худи ҳозир аз ҳама маблағи калон дар зиндагиятро аз даст додӣ. Ту сарватманд мешудӣ агар ки пирӯз мешудӣ. Ҷастин: ҳама чизе ки ман ба ту гуфтан метавонам, ман туро табрик мегӯм ва боз ба ту гуфтан мехостум ки омода шав, лекин дар ҳама ҳолат ту бой медиҳӣ. Дана Уайт: педи дирӯз дар муҳорибаи рӯбарӯ ба ман гуфт ки ман ӯро ба нокаут равон мекунам ва ӯ аз нақшаи Ҷастинро ба нокаут равон кардан даст накашид. Ӯ кӯшиш накард ки муҳорибаро ба замин бурда усул гузаронад. То имрӯз ман интизор набудам ки педи ин гуна манаҳи сахт дорад. Чӣ гуна ҷанги олиҷаноб буд. Аҳсан ба ҳар дуяшон. Мо дарҳол педиро ба беморхона равон кардем. Гейджиро низ равон кардан мехоҳем, лекин ӯ гуфт ки бори аввал нест ки дар чунин ҷангҳо иштирок мекунад ва ӯ хуб аст, гуфтааст Уайт. Ва дӯстон, дар ҳақиқат бори аввал нест ки Гейджи дар чунин муҳорибаҳои вазнин иштирок мекунад, аммо барои педи ин аввалин чунин муҳорибаи вазнин буд. Мо ба ҳар дуяшон саломатӣ хоҳонем. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати шифофармо. Доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар Паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати шифофармо дар хизмати шумо.